намоиши фарҳангии ҷопон баргузор гардида истодааст. дар ин чорабинӣ ду анъанаи машҳури ҷопонӣ, намоиши икебана, санъати ҷопонӣ, оро додани гулҳо ва кимоно, либосҳои анъанавии ҷопонӣ барои меҳмонон ва сокинони пойтахт ба намоиш дода шуда истодааст. хабарнигорони даст ба даст .tg ин мавзӯъро пайгирӣ карда истодаанд. айни ҳол оиди икебана шоу ҳамкора манижа маълумот медиҳад. салом, айни ҳол ман дар назди санъати банду басти гулҳо ё худ экибана қарор дорам. худи калимаи экибана эҳёи гулҳо, ҳаёти дубораи гулҳо мебошад. санъати банду басти гулҳо яке аз санъати қадимаи ҷопониҳо буда, он дар асри 16 пайдо шудааст. ин буд маълумот дар бораи экибана, дар бораи кимоно, либоси анъанавии ҷопониҳо. ҳамкорам Фатҳулло маълумот медиҳад. кимоно либоси миллии ҷопониҳо ба ҳисоб рафта, он бо забони ҷопонӣ ва фикри назоратҳо ҳамчунин либоси анъанавии ҷопонӣ қабул карда шудааст. ҷопониҳо ин намуди либосро аз миёнаи асри 19 ба бар карданд ҳамчун либоси миллӣ. ҳамчунин кимоно либоси кории мутрибон ва раққосони ҷопонӣ мебошад. ин гуна либосҳо имрӯз барои меҳмонони пойтахт ба намоиш гузошта шудааст ва барои сокинон ва меҳмонон имконият дода шудааст, ки имрӯз онҳоро ба бар кунанд. ин буд маълумоти кӯтоҳ оид ба кимоно. ҳамкори ман Масуна мавзӯъро идома медиҳад. мақсади гузарондани ин чорабиниро мо аз ташкилкунандагони намоиш пурсон мешавем. салом, мақсади гузарондани ин чорабинӣ дар чист? мақсад асосии гузарондани чорабинӣ дар он аст, ки мо мехостем ки худи фарҳанги ҷопонӣ ва мардуми Тоҷикистон маърифӣ намоем. ки ин дафъа хонума Медоли Ямада аз ҷопон омадаанд. дар инҷо икебана нишон метавад. икебана ки бастаи гул аст. агар мо тарҷума кунем, маъно ки бастаи гул, гулҳои зинда ёки иди гулҳо. фарҳанги пайдоиши ин икебана ҳамчунин барои меҳмонони чорабинӣ аз тарафи ташкилкунандагон рӯзномаю маҷаллаҳо ва бюллетенҳои иттилооти оид ба фарҳангу анъанаҳои халқи ҷопон пешниҳод шудааст. мавзӯъро ҳамкорам Зарина идома хоҳад дод. оид ба ин чорабинӣ ва шумо кадом намуди намоишро писанд доранд? عموما خود تشکیل این چهاربینی خیلی مهم است چون که یک از عامل‌های جهانی شوی از اون آغاز می‌گردد که مردم به صنعت، فرهنگ، دستاوردهای همدیگر از نزدیک شناخته می‌شوند. این نمایش‌هایی که امروز برگزار گردید گفته می‌توانم عملی گردیدن چنین شعار است. زیبایی دنیا را نجات می‌دهد و در حقیقت آن اکیپمنت‌هایی که خانم از ژاپن به ما پیشنهاد کردند افاده‌گری آن است که آنها زیبایی‌های کشور خود را به ما دسترس کردند. این زیبایی‌ها در کشور ما هم هست. ما باید آنها را ببینیم، شناسیم، قدر نماییم و از آن لحظه بریم. این بود عقیده مهمانان چهاربینی فرهنگی در دوشنبه. سیاپر چنین چهاربینی‌ها аллакай чорумин маротиба дар пойтахт баргузор гардида истодааст. намоиши мазкур имрӯз 21 сентябр то соати 5 бегоҳ идома меёбад. ин буд гузориши мо оид ба намоиши фарҳангии ҷопон.